ассалому алайкум бинандаҳои гиромӣ. Дар асоси фармони президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аз 6 январи соли 2022 таҳти рақами 309 солҳои 2022-2026 солҳои рушди саноат эълон карда шуд. 5 соли рушди саноат ба рушди минбаъдаи мамлакат ва ҳалли масъалаҳои иқтисодиву иҷтимоӣ то кадом андоза метавонад мусоидат намояд ва ё умуман аҳамияти саноатикунонӣ аз чӣ иборат аст? барои посух гирифтан ба ин ва дигар суолҳои вобаста ба мавзӯъ мо Қутбиддин Муқимов, устоди донишгоҳи молия ва иқтисоди Тоҷикистонро ба суҳбат даъват намудем. Хуш омадед. Ташаккур. дар оғози суҳбат мехостам бигӯед ки чӣ зарурат пеш омад пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон солҳои 2022-2026-ро солҳои рушди саноат эълон кунанд? Албатта барои мо шумо маълум аст ки ҳукумати кишвар барои рушди минбаъдаи иқтисоди мамлакат ҳадафҳо ё ки ба таври дигар ҳадафҳои стратегии кишварро қабул намуданд ва инҳо барои мо шумо маълум ҳастанд ки таъмини истиқлолияти энергетикӣ аз бумбасти коммуникатсионӣ баромадани ҷумҳурии Тоҷикистон ва ба давлати транзитӣ табдил додани он, инчунин таъмини амнияти озуқаворӣ ва соли 2018 ин эълон гардидани ҳадафи чоруми мамлакат, ҳадафи стратегии чоруми мамлакат ин саноаткунонӣ бо сурати иқтисодии кишвар буд. ҳоло барои мо шумо маълум аст ки албатта солҳои аввале ки пешниҳоди се ҳадафи стратегӣ буд, ин ҳадафҳо тавонистанд ки иқтисоди кишварро та андозае боло баранд ва ҷумҳурии Тоҷикистонро дар арсаи байналмилалӣ муаррифӣ намоянд. хоса аз бумбасти коммуникатсионӣ баромадани Тоҷикистон аллакай шаҳодати он медиҳад ки имрӯз давлати мо бо тамоми кишварҳо ҳамкориҳо дорад ва роҳҳо пайваста кушода ҳастанд ва вақте ки роҳ кушода бошад барои мо маълум аст ки аллакай тиҷорат низ дар инҷа вусъат меёбад. ва ҳадафи дигар ин таъмини истиқлолияти энергетикӣ. ба хотири чӣ ин ҳадаф эълон шуд? Албатта аз як тараф таъмини аҳолии кишвар бо нерӯи барқ ё ки аз тарафи дигар аз ҷиҳати экологии тоза ва ба ҳамин васила дар оянда рушд бахшидан ё ки зиёд намудани таъсиси корхонаҳои гуногун ва хоса соҳаи саноат, яъне корхонаҳои соҳаи саноат. ҳамин ҳадафҳо тавонистанд то дараҷае анамин ба хотири эълон шудани ҳадафи чорум, яъне саноаткунонӣ бо сурати кишвар асос бошанд. ва албатта баъд аз оне ки нерӯи барқ, яъне иқтидори нерӯи барқи мо дар Тоҷикистон зиёд гардид ва албатта тавассути заҳматҳои ҳукумати кишвар, хоса пешвои маъзами миллат ин нерӯгоҳи барқи аср гӯем хато намекунем, нерӯгоҳи барқи оби роғун ба кор фаъолият кард ва ан ҳамин иқтидорҳо тавонистанд ки саноатикунонӣ бо сурати кишвар пешниҳод шавад ва дар солҳои минбаъда тавонад Тоҷикистон бо таъсис додани корхонаҳои саноатӣ мо низ, яъне ҷумҳурии Тоҷикистон низ истеҳсоли маҳсулоти дохилии худро ривоҷ диҳад. ва албатта ин се соле ки аллакай то имрӯз мо гуфта метавонем ки ҳадафи чоруми мамлакат, яъне эълон гардидани саноати бо сурати кишвар буд, ба иқтисоди мо такони хуб бахшид ва аз як тараф теъдоди зиёди таъсис додани теъдоди зиёди корхонаҳои соҳаи саноат, аз тарафи дигар истеҳсоли маҳсулоти дохилӣ ва инчунин ташкили ҷойҳои корӣ, чунки дар шароити имрӯза барои мо шумо маълум аст ки ҳамин ташкил намудани ҷойҳои корӣ ва аҳолии мамлакатро таъмин намудан бо ҷойи корӣ албатта ҳадафи асосии мамлакат аст. ҳатто пешвои маъзами миллат дар бисёри суханронӣ низ қайд мекунад ки ҳадафи асосии мо ин таъмини шоистаи мардум аст ва таъмини шоистаи мардум, зиндагии шоистаи мардум албатта аз он шаҳодат медиҳад ки
бояд иқтисоди кишвар коргоҳ корхонаҳо таъсис дода шаванд, иқтисод боло бошад ва ба ҳамин масъала тавонем ки мардумро бо ҷойи корӣ таъмин намоем ва маоши хуб низ пешниҳод кунем. ва аз рӯи маълумотҳои оморӣ ва дар паёми пешвои миллат низ дашт гардид ки дар соли танҳо соли 2021 256 корхонаи истеҳсолӣ таъсис дода шудааст. ҳоло бинед бо таъсис додани ин гуна корхонаҳо, яъне ин қадар миқдори корхонаи саноатӣ, чандин нафар аз аҳолии мо бо ҷойи корӣ таъмин шудаанд. ва ин албатта чӣ хеле ки шумо дар саволи низ қайд кардед, анамун эълон гардидани солҳои, яъне эълон гардидани рушди, эълон гардидани ҳадафи чоруми мамлакат саноаткунонӣ бо сурати кишвар, ин ба ҳамон расонид ки теъдоди корхонаҳои саноатӣ сол ба сол зиёд шуда истодаанд. бо эълон гардидани ҳадафи чоруми мамлакат имконияте пайдо шуд ки, яъне ба соҳибкорон ва шахсоне ки бевосита ба ҳамин соҳаҳо сармоягузорӣ мекунанд, сабукию имтиёзҳои гуногун низ аз ҷониби ҳукумати кишвар роҳандозӣ шуд ва ҳамин гуна сабукиҳои андозиву гумрукӣ ва дастгириҳои пайвастаи ҳукумати мамлакат тавонист ки албатта ин соҳаро пеш барад ва имрӯз баралло мушоҳида карда истодаем ки дар дилхоҳ шаҳру навоҳии мамлакат коргоҳ корхонаҳои саноатӣ кушода шуда истодаанд. ва ҳар вақте ки пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба кадом як шаҳру навоҳии кишвар сафари корӣ мекунанд, мебинем ки як ё ду корхонаи истеҳсолӣ соҳаи саноат махсусан рӯи кор мебиёяд, ба истифода дода мешавад ва чандин нафар аз ҳамун маҳал низ бо ҷойи кор таъмин мешавад. ҳоло бибинед ба хотири рушди ин соҳа, ба хотири яъне пиёда намудани ҳадафи чоруми мамлакат саноати кунонӣ бо сурати кишвар дар ҷумҳурии Тоҷикистон минтақаҳои озоди иқтисодӣ таъсис дода шудаанд. ҳоло дар шароити имрӯза 5 минтақаи озоди иқтисодӣ амал мекунанд ки дорои имтиёзи калони андозӣ ҳастанд. яъне соҳибкори муваффақи мо, сармоягузори имрӯза мо метавонад дар ҳамин минтақаҳои озоди иқтисодӣ низ маблағи худро сафарбар кунад ва дар ҳамунҷа коргоҳ корхонаи соҳаи истеҳсолӣ ё ки соҳаи саноатӣ агар хато накунем кушоянд ва ҳаминам шуда истодааст. яъне фаъолиятшон бозам назаррас мешавад. албатта бозам назаррас мешавад ва ҳар вақте ки чӣ хеле ки дар боло низ қайд кардем, вақте ки пешвои муаззами миллат дар шаҳру ноҳияҳо ҳастанд, ин гуна корхонаҳо рӯи кор мебиёянд ва дар инҷа саҳми соҳибкорони ватанӣ низ баралло мушоҳида мешавад. имрӯз соҳибкорони муваффақи тоҷик ҳис карданд, дарк карданд ва нишонам медиҳанд ки онҳо дар асл соҳибкоре ҳастанд ки дилашон ба давлату миллат месӯзад албатта ва дар асоси анамун дастгириҳои бевоситаи ҳукумати кишвар онҳо низ ҷавоб медиҳанд ки албатта бо ин гуна дастгириҳо, кӯмакҳо ва имтиёзҳое ки ҳукумат баҳри онҳо пешниҳод кардаанд, онҳо низ ба истифода додани коргоҳ корхонаҳои соҳаи истеҳсолӣ, хоса соҳаи саноат фаъол ҳастанд. саломат бошед. хуб, имрӯз рушди фаъолияти соҳибкории истеҳсолӣ дар шаҳри Душанбе агар мисол орем, дар кадом сатҳ қарор дорад? ташаккури зиёд дар муқоиса бо вилояти шаҳру ноҳияҳо. албатта ва дар ин ҷо пеш аз ба савол ҷавоб додан як чизи дигарам бояд қайд намуд ки дар паёми пешвои муаззами миллат чунин дарҷ гардид ки дар солҳои соҳибистиқлолии кишвар дар ҷумҳурии Тоҷикистон бештар аз 2360 корхонаҳои саноатӣ кушода шудааст. ҳоло бибинед ки вақте ки ин қадар, яъне дар тӯли солҳои истиқлолият ин қадар коргоҳ корхонаҳои саноатӣ кушода шуда истодааст ва бештари онҳо ман фикр мекунам дар шаҳрҳо ҳастанд, дар шаҳрҳое ки дар унҷа албатта марказҳои иқтисодӣ албатта марказҳои иқтисодӣ фаъол ҳастанд ва дар шаҳри Душанбе низ дар баробари ин дар тӯли солҳои истиқлолият ва шароити имрӯза корхонаҳои истеҳсолӣ зиёд шуда истодаанд. ҳатто тавассути ахбори омма низ барои мо маълум шуд ки тӯли соли 2021 ҳатто дар шаҳри Душанбе корхонаҳои зиёди истеҳсолӣ аз қабили намон истеҳсоли маҳсулоти макаронӣ, равғани растанӣ,
ҳоло бибинед дар пештара низ буд боз таҷдиди назар карда шуд масалан маҳсулоти ширӣ ки дар унҷа маҳсулотҳои зиёд истеҳсол мешавад. Яъне рӯз ба рӯз дар шаҳри Душанбе низ корхонаҳои зиёде таъсис дода шудааст ва қариб ки дар бозорҳои дохилӣ ва мағозаҳои шаҳр медороед зиёди молу маҳсулот аллакай аз истеҳсоли маҳсулотҳое ки дар дохили шаҳр ва ҷумҳурии Тоҷикистон истеҳсол шуда истоданд ба маърази харидорон пешниҳод мекунанд. ман фикр мекунам ин албатта аз ҳамун заҳматҳои шабанрӯзаи раиси шаҳр аст ва хоса ҳукумати кишвар аст. барои ободонии шаҳр, барои пешрафти шаҳр албатта ин чизҳо зарур ҳастанд ва ман фикр мекунам ки роҳбарияти шаҳр низ инро ба хубӣ дарк кардааст ва имрӯзҳо барои аҳолии пойтахт ҷойҳои кории зиёдеро фароҳам оварда истоданд. бо ҳамун таъсис додани корхонаҳои истеҳсолӣ албатта мардуми шаҳр низ метавонанд дар ин коргоҳу корхонаҳо фаъолият кунанд. хуб, яъне фаъолияти соҳибкории истеҳсолӣ дар шаҳри Душанбе дар ҳоли рушд аст. албатта ман бо боварӣ гуфта метавонам ки имрӯз дар шароити имрӯза фаъолияти соҳибкории истеҳсолӣ бахусус дар шаҳри Душанбе дар ҳоли рушд аст ва бозам такрор шавад мегӯем ки ҳама инҳо анамун дастгирию сабукиҳову кӯмакҳову умуман ҳавасмандиҳое ки ҳукумати кишвар ва хоса роҳбарияти шаҳр барои соҳибкорони муваффақ пешниҳод кардааст ва ман боварӣ дорам ки вақте ки ин гуна дастгириҳо кӯмакҳо барои соҳибкор бошад, чаро соҳибкор имрӯз ҷавобан ба ин дастгириҳо ҳавасмандиҳо кореро бояд анҷом надиҳад. албатта дар инҷа соҳибкорҳо муваффақ ҳастанд. ҳукумат ки дастгирӣ мекунад, ҳатто ин дар паёми пешвои муъаззами миллат низ дашт гардид ки анамин соҳибкорони муваффақи тоҷик имрӯз анамун ҳавасмандиву имтиёзу кӯмакҳои ҳукуматро бар аъло ҳис кардаанд. аллакай онҳо дарк мекунанд ки ҷавобан ба ҳамин гуна ҳавасмандиҳо бояд кореро анҷом диҳанд. дар баробари хайрхоҳиҳо кӯмакман корҳои хайрӣ зиёд карданашон инчунин таъсис додани анамин ҷойҳои масалан бинед корхонаҳои истеҳсолӣ самти хизматрасонӣ тиҷоратӣ зиёд шуда истодааст. дар пойтахт низ бараъло мушоҳида карда мешавад. ҳоло дар дилхо бинои истихоматиё ки биноҳое ки дар шаҳри Душанбе ба истифода дода мешаванд, ошёнаҳои якум дуюмашон қариб ки ба пуррагӣ марказҳои хизматрасонӣ ҳастанд. аз як тараф маркази хизматрасонӣ, аз тарафи дигар дуконҳои духту дуз ба таври дигар гӯем агар хато накунем. яъне дар шаклҳои гуногун анамун соҳибкорӣ рушд карда истодааст. эълон кардани солҳои рушди саноат метавонад дар рушди ҳадафи чорум стратегии миллии саноаткунонӣ бо суръат нақши муассир бигзорад. ин замина мегузорад барои пиёда намудани анамун ҳадафи чоруми мамлакат. ба хотири чӣ? ҳоло дар боло низ сифрҳо яъне рақамҳои омурӣ овардем ки дар тӯли солҳои соҳибистиқлолӣ зиёда аз 2360 корхонаҳои саноатӣ таъсис дода шудаанд. дар соли танҳо 2021 256 коргоҳу корхонаҳои саноатӣ рӯи кор омадааст ва дар 5 соли минбаъда пешвои муъаззами миллат ба вазорату идораҳои дахлдор муваззаф намуданд ки дар ин 5 сол бештар аз 870 корхонаҳои саноатӣ бо иқтидори тавлиди истеҳсолии маҳсулоти саноатӣ ба 95 миллиард сомонӣ расонидани он муваззаф кардан, вазорат вазифаҳо гузошта шуданд. ҳоло бибинед ки вақте ки вазифаҳо барои 5 соли минбаъда ки таъсис додани масалан қариб 1000 корхонаи саноатӣ, ин албатта фикр мекунам агар дар мавриди иҷро шудани ин вазифа ва вазифа супоришҳое ки пешвои муъаззами миллат ба ҳари коргоҳу корхона доданд метавонад дар пиёда шудану амалӣ шудану иҷро шудани ҳадафи чоруми мамлакат нақши бориз бозад ва ман гуфтаам метавонам ки албатта бо бибинед ки танҳо дар соли 2021 бо ин қадар мушкилотҳое ки ҳоло ҳам пандемияи COVID-19 рафта истодааст, вале коргоҳу корхонаҳо қариб ки 256 корхона бо 2500 ҷойҳои корӣ таъсис дода шудааст. боварӣ ҳаст ки дар минбаъда низ ин гуна коргоҳу корхона таъсис дода мешаванд ва мардуми кишвар яъне аҳолии кишвар зиёд ба ин коргоҳу корхона ба ҳайси корманд ҷалб мегарданд ва ба ҳамин васила имконияте ҳаст ки мо таъмини ҷойҳои кориро ҳам зиёд кунем ва ҳамон сатҳи муҳоҷирати мардумро
коҳиш бахшем ва ҳамаи инҳо албатта ҳам дар стратегияи миллии рушд барои давраи то соли 2030 низ қайд шудааст. ҳатто дар суханронияшон пешвои маъзами миллат дар паёми худ қайд карданд ки ҳаҷми яъне ҳиссаи саноатро дар маҷмӯи маҳсулоти дохилӣ дар 5 соли миёмада ба 26% расонем. бибинед аллакай ҳадафҳо супоришҳо анамон нақшаву барномаҳо гузошта шудаанд. Албатта мушаххасан гузошта шудаанд. танҳо аз вазорату идораҳои дахлдор ҳамин вобаст мешавад ки баҳри иҷроиши онҳо таъмин намоянд. ба хотири яъне иҷро шудани ин ҳадафҳо инчунин пешвои маъзами миллат низ қайд карданд ки дар тӯли 5 соли миёмада сармояи хориҷӣ низ ба иқтисоди кишвар ба зиёда аз 60 миллиард сомонӣ расонида шавад. бинед ҳатто дар соли 2021 чунин қайд карданд ки ҳаҷми сармояи хориҷӣ ба 6,8 миллиард сомонӣ расидааст ки бештари ҳиссаи ин гуна сармояро ба самти саноат равона кардаанд. ва агар ин супориши минбаъд яъне дар тӯли 5 соли дигар мо сармояи хориҷиро бештар ба кишвар ҷалб кунем, яъне ба андозаи то 60 миллиард сомоние ки пешвои маъзами миллат ба идора ва вазоратҳои дахлдор супориш доданд, ман боварӣ дорам ки бештари ҳамин маблағ низ ба соҳаи саноат равона карда мешавад. ва дар мавриди оне ки чӣ гуна ҷалб мешавад сармоя, чӣ гуна роҳҳо самаранок истифода бурдани онҳо аз як тараф, аз тарафи дигар лоиҳаҳое таҳия карда шаванд ки бояд сармоягузорро ҷалб намояд. ин лоиҳа ҷалби таваҷҷӯҳи сармоягузорон бошад. албатта ҳолон ки мо шумо медонем ки дилхоҳ сармоягузор мақсадаш ба даст овардани фоида аст ва ҳамин гуна лоиҳаҳое таҳия карда шаванд ки яъне аз ҷониби сохтору вазорати идораҳои дахлдор ки сармоягузорро таваҷҷӯҳи сармоягузорро ҷалб кунад ва тавонад анамун маблағро ба ҳамин соҳа равона кунад. ва дар боло низ қайд кардам ки барои ҷалби сармояи хориҷӣ албатта дар Тоҷикистон дар ҷумҳурии мо минтақаҳои озоди иқтисодӣ амал мекунанд, ба ин самт метавонад ҷалб шавад. ба ғайр аз ин имконоту захираҳои ҷумҳурии мо зиёд аст. ҳоло бибинед ба таври дигар дар баъзе ҳолат мегӯянд ки Тоҷикистон кишвари кашфношуда аст. ҳоло бисёр соҳаҳои мо дорем ки онҳо кашфношуда ҳастанд дар асл. бибинед дар самти канданиҳои фоиданок, дар самти аз ҳамон гулу гиёҳҳои кишвар тайёр намудани доруворӣ, ин дар паёми пешвои маъзами миллат низ қайд шуд. ҳатто бештари маблағҳо ба соҳаи истихроҷ, яъне канданиҳои фоиданок дар инҷа маъдан, дигар дар самти дорусозӣ, албатта дар соҳаи энергетика, ба соҳаҳое ҷалб карда шаванд ки тавонанд иқтисоди моро низ аз ин болотар баранд. ва дар маҷмӯъ чихеле ки дар боло низ қайд кардем, ин албатта барои таъмини шоистаи зиндагии мардум аст. ва боварӣ ҳаст ки дар 5 соли минбаъда низ соҳаи саноат рушд мекунад. коргоҳу корхонаҳое ки дар пештара вақт, яъне дар замони шӯравӣ кӯҳнаву фарсуда шуда буданд, онҳо низ таҷдиду тармим карда мешаванд. ва албатта барои ҳамаи инҳо аз як тараф маблағ, аз тарафи дигар мутахассисон низ ҳаст, бояд бошанд. ва ҳаминам буд ки пешвои маъзами миллат ба тамоми ба вазорати маориф ва илми кишвар низ супориш доданд ки дар самти тайёр намудани мутахассисони соҳаи саноат низ чораҳо андешанд. вазорати меҳнат албатта вазорати меҳнат, муҳоҷират ва шуғли аҳолӣ. ино ба хотири чиам? Ба хотири оне ки вақте ки мутахассис тайёр шуд дар ин соҳаҳо, ин гуна маблағро метавонад сарфакорона истифода барад ва анамун ҳамаи лоиҳаҳое ки ҳастанд онҳо дар амал татбиқ намоянд. ман фикр мекунам дар татбиқи ҳадафҳои стратегии мамлакат дар он пешниҳоду фикрандешае ки пешвои маъзами миллат баҳри рушди иқтисоди мамлакат дорад, бояд дастаҷамъона якҷоя ҳама вазорату идора дахлдор ва умуман донишгоҳу донишкадаҳо дар якҷоягӣ бояд коро хуб баромонанд ва мо тавонем ки дар якҷоягӣ дар пиёда намудани ин ҳадафҳои олии кишвар саҳмгузор бошем. мо 3 соли саноаткунонӣ бо суръатро сипарӣ кардем. хуб ба андешаи шумо то куҷо расидем? чӣ дод ин 3 соли саноаткунонӣ ба мо? то кадом андоза мо пешрафт кардем? ин 3 соле ки ба ҳайси
соли яъне бо саноаткунони бо сурати кишвар эълон шуда буданд тавонист ки аллакай ҳамон коргоҳу корхонаҳое ки гӯем ки хоб буданд гӯем ки як фаъолияти хубе надоштанд онҳоро аз як тараф бедор кунад аз тарафи дигар лоиҳаҳое татбиқ шавад ки тавонанд дар оянда ин коргоҳу корхонаро ба кор яъне ба фаъолияти корӣ ҷалб кунад аз як тараф сармояи дохил ва хориҷ ҷалб шавад ба онҳо бибинед то кай мо яъне интизор мешавем ки аз хориҷи кишвар кадом як молу маҳсулоте ба кишвари мо ворид мешавад ҳоло замони ҷаҳонишавӣ аст ва ҳар ҳолат имконияте дорад ки кишвари бегона кадом як молу маҳсулотро ба хориҷи кишвар бандад ва ин низ дар суханронии пешвои маъзами миллат қайд шуд ки дар ин ҳолат мо бояд чӣ кор кунем ва ҳамин хел шиштаву назар кардан мо наметавонем албатта ва бояд акун дар ин ҷа анамон идеяу фикру андешаи нав бояд бошад акун мо бояд сари оне андешем ки чӣ гуна молу маҳсулоти ватаниамонро истеҳсол кунем ва мардуми кишварро бо маҳсулотҳои ватанӣ аз ҷиҳати экологӣ тоза таъмин кунем ва ҳаминам ҳаст ки сол ба сол бибинед дар самти рушди соҳаи кишоварзӣ ҳоло заминҳои бекорхобидаи зиёде буданд онҳо рӯи кор омаданд аллакай яъне дар ин ҷа ҳам дастгирии ҳукумати кишвар бисёр шуд яъне кӯмакҳои ҳоло бибинед соли 2021 барои тамоми хоҷагии деҳқонӣ ки умуман шахсоне ки соҳибкорӣ ба соҳибкории кишоварзӣ даст мезананд аз андози ягона озод карда шуд ҳамин кӯмак яъне озод намудани аз андози ягона тавонист ки соҳаи кишоварзӣ пеш равад ва истеҳсоли молу маҳсулот зиёдтар шавад ҳоло бозорҳои дохили кишварро мебинед пур аз маҳсулотҳои хоҷагии қишлоқ ҳастанд ҳатто нархҳои дастрас низ доранд ин аз як кишоварзон ҳавасманд мешаванд албатта ин ҳавасманд мешаванд аз тарафи дигар ин 3 сол бибинед ба мо чӣ дод аллакай соҳибкор ҳамин хел шавқманд шуд ки коргоҳу корхонае таъсис диҳад ки ҳамон молу маҳсулоти кишоварзие ки истеҳсол мешавад яъне деҳқон ӯра истеҳсол мекунад ба хотири барабаст нарафтанаш ба хотири вайрон нашуданаш коргоҳу корхонае таъсис дод ки ӯра коркар кунад ва бояд ҳаракат кунем ки анамин рушди соҳаро яъне соҳаи истеҳсолия саноатия коргоҳу корхонаро бо андешаи нав бо фикри нав бо идеяи нав бо ворид намудани техникаи технологии навин ҳатто бибинед дар паёмашон пешвои миллат гуфтанд ки рақамикунонии иқтисоди кишвар иқтисоди сабт ҳоло ино мафҳумҳое ҳастанд ки дар замони имрӯза дар тамоми давлатҳои ҷаҳон истифода мешаванд ва мо низ таҷрибаи нав барои мо аст албатта таҷрибаи нав аст ва мо ҳам бояд ҳамқадами ҳамин замон бошем ва молу маҳсулоте тавлид намоем ки стандарти барои стандарти байналмилалӣ ҷавобгӯ бошад ва тавонем дар бозори ҷаҳонӣ ё ки минтақа мавқеъ пайдо кунем 5 соли рушди саноат то кадом андоза дар ҳалли масъалаҳои иҷтимоӣ ва иқтисодӣ замина мегузорад хуб нақши муассир мегузорад дар стратегияи миллии ҷумҳурии тоҷикистон ки то соли 2030 қабул гардид ҳамасола ҷойҳои корӣ яъне таъсис додани ҷойҳои корӣ зиёда аз 200 000 қайд шуда буданд ва имрӯз пешвои маъзами миллат баҳри вазорати идораҳои дахлдории кишвар муваззаф намуданд ки 500 000 ҷойҳои корӣ яъне ки дар тӯли ин 5 сола бояд таъмин намуд ман фикр мекунам ки бо ҳамин гуна таъсис додани коргоҳу корхонаое ки пешвои маъзами миллат қайд кардан яъне 870 таги 1900 корхонаи саноатӣ дар мавриди таъсис додани ин гуна корхонаҳо боварӣ ҳаст ки албатта ин гуна ҷойҳои корӣ таъсис дода мешаванд ҳамин мақсади асосии эълон намудани ҳадафи чоруми мамлакат яъне саноатҳои кунонӣ бо суръати иқтисоди кишварам дар ҳамин аст ки бо таъсис додани коргоҳу корхонаҳои саноатӣ теъдоди зиёди ҷойҳои корӣ таъсис дода шаванд ҳоло барои мо шумо маълум аст ки вақте ки соҳибкор вақте ки намедонам сармоягузор як коргоҳи хурд ё ки як маркази хизматрасониро пешниҳод мекунад дар он ҷа теъдоди ками коргарон ба кор ҷалб мекарданд вале вақте ки гап сари таъсиси корхонаи саноатӣ меравад ман боварӣ дорам ки дар он ҷа
ҳеҷ набудагӣ аз 100 нафар зиёдтар аллакай корманд лозим мешавад. пешвои муаззами миллат низ дар паёмашон нисбат ба корхонаҳои насоҷӣ дар он ҷо қайд карданд. яъне бибинед имрӯз сари вақт ба он расидааст ки мо корхонаҳои насоҷие ки доштем дар солҳои пешин ҳамонро аллакай таҷдид назар кард ва кор фармуд. Он бояд хоб наравад дар шакли албатта вақте ки дар ин гуна яъне таъсис додани ин гуна коргоҳои насоҷӣ зиёд шавад, дар он ҷо теъдоди зиёди кормандон ба кор таъмин карда мешавад. гап сари 500 000 ҷойи корӣ меравад. ман боварӣ дорам ки ҳатто зиёд аз ин шумора низ имконияташ ҳаст ва бозам гуфтан мумкин аст ки имкониятҳои фарох аст дар ҷумҳурии мо. ва ба ҳадаф метавонем наздик шавем, ба ҳадаф бирасем. албатта ба ҳадаф наздик мешавем ва ба иҷрои он ҳадафҳои стратегӣ ва ба иҷрои он нақшаву ниятҳое ки дар стратегияи миллии ҷумҳурии тоҷикистон низ қайд карданд, ба онҳо мо расидагӣ дошта бошем. дар баробари ин гуна дастгириҳо, ин қадар кӯмакҳо, ин қадар имтиёзҳое ки ҳукумати кишвар баҳри зиёди соҳибкорон додааст, бояд онҳо ҷавобан барои рушду намӯи соҳаи саноат, умуман рушди иқтисодии мамлакат бояд фаъол бошанд. вақте ки дастгирӣ ёфт соҳибкор, бояд дилгарм ки шуд, бояд ҷавобан онам ҷавоб диҳад ки ман ҳастам, ман метавонам ки дар рушду намӯи иқтисодии кишвар, дар таъсиси ҷойҳои корӣ, дар бунёди коргоҳу корхонаҳо манам метавонам нақш гузорам. ва ин чиз албатта ман боварӣ дорам ки дар 5 соли баъда низ зиёд мешавад ва мо боз ба анамон нишондиҳандаҳои дастрасе ки дар паём шуданд, дар амон стратегияи миллии рушд ҳастанд, ба он хоҳем расид. ташаккури зиёд барои як суҳбати самимӣ ва изҳори андеша вобаста ба эълон гардидани солҳои рушди саноат. ташаккури зиёд шумо. бинандаҳои гиромӣ, хотиррасон мекунем ки дар мавзӯи эълон гардидани солҳои 2022-2026 солҳои рушди саноат ва аҳамияти он дар рушди минбаъдаи мамлакат мо суҳбате доштем бо қутбиддин муқимов, устоди донишгоҳи молия ва иқтисоди тоҷикистон. дар охир ин нуктаро таъкид мекунем ки мо низ бо боварӣ мегӯем ки солҳои рушди саноат дар зиндагии ҳар кадоми мо як такони ҷиддӣ мешавад, фаъолияти соҳибкорӣ боз ҳам рушд мекунад ва ҷойҳои нави зиёди корӣ таъсис дода мешавад. саломату хонаобод бошед.